ҳамин рӯзо ҳам қада ватсап тамошобинон менависанд, занҳое ки беҳад рӯзҳои сахт доранд. баъзеош ай саломатишон шикоят мекунанд, ай саломатии фарзандошон, ай камбудиҳои зиёдшон гирия мекунанд, баъзеош маслиҳат мепурсанд. апай сайдаҷон, маслиҳатеш мо чӣ хай сахтии зиндагӣ биромадаен, чӣ кор кардем, дилшикастаям, ина дар болом чанд зан гирифта, нигоҳ намекунад, қади занош эросаш зиндагӣ мекунад. ҳама қа бисёрай нест рӯзе ки дар ватсапи ман смс набошад. бовар мекунед? ҳамаи ҳамин рӯзо ай сари ман гузашт. ҳамаш гузашт. дар фиребам хӯрдум, дар найрангам хӯрдум, пешпорам хӯрдум. ҳамаи ҳолата дидам. главный роҳафтода нашудам. главный ба худованди меҳрубон боварӣ калон кардам. зане ки дилаш шикастагиай, худованд, малоикаҳо ба ӯ зан боз ҳам наздиктаранд. чӣ дуое кунад, дуош қабул мешавад. то ҳозира дур намерам. ҳамин шаби гузашта ман фақат дар тӯри ҷойнамоз гирия кардагим ки худоё ба ман ҳамеша роҳи рости зиндагиро нишон буда. мара боз ҳам бақувваттар бигардон ки ман 3 фарзандма ба воя бирасонам дар роҳи рости ислом. намедонам чӣ том бигӯм апа охарон. дар бизнеси мо сабр даркорай. агар шумо дар срочна пул даркорай бошад, шумо бояд ки кори олика кунед. агар шумо хоҳед саросима нашуда ай 6 моҳ то 1 сола мақсад гузорен, пули калон кор кардан хоҳед, ман иншоаллоҳ ёрдамтон мекунам. агар шумо занҳои бо мақсад бошед, баҳона наҷӯед. удакам ғам дод, ана шум ирӯз меҳмон овард, ана ихешид ухешид, ино ҳамаш баҳона зани. ҳами гушна бошӣ, любой чира мехӯри ки шкамта сер кунӣ. ҳами корам ҳами хеле. пул дар кор боша, сабр мекунӣ, амал мекунӣ, мақсад мегузорӣ, ҳаракат мекунӣ, ёрдамат мекунам, пешравӣ мекунӣ. марҳамат, бинавис дар ватсапам, роҳи пулкоркуниро нишонат медиҳам.